ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали мои канали Қодир Сайбурҳон. Бардаро чӣ хеле ки дида будем, мо сабти навори худро дар сари замин нишон додем ку дар дастсафка бурда будем як гоҳи аллара гуфтем инаи карпато сари синаи мезои ина бардаро зоидак гусолакиш ғинаҷин бисёр бардаро хоҳиш кард ки парто амира парто ина бардаро сухантон не нагуфтем ина сабти навор кардесем фурӯшӣ ҳамеша дастгирӣ фаромӯш намекунем подписатсия лайк ҳама ҷақем дастгирии шумо пешраи мост. Бардаро гусола се рӯза шид, се рӯза имрӯз чорум рӯз шаи саҳари чорум рӯз шай ина навҳози бандиш задам барои сабти навори худам. Ина бардаро тамошо кунед ҳама параи гоҳа карпати тоза карпат буда гиштама бардаро ҷавоб мегӯм карпати тоза дигимузояи мо дандон ҳамаша шуморо нишон метаҳем ҷӯшида ина синаш гоҳам бениҳоят гоҳи хубай. Ина бардаро гусолакиш чорум рӯза гусолакиш ғиноҷин заш мода бардаро ҳози мо ира дандон шумо да нишон метаҳем шумо бубинед хулосатона бурорем бо фикри худтон аниқ мекунед. Ина бародаро дандонош ката бо хай фикри худтон аниқ мекунед. Дуюм гусолаш ай бардаро омад ҷавоб мегӯм барои чи як тазои дига дуюмша дар хона зой як тазоида буд якм зоишта саҳар бега 4-8 литр ши мете 4 бега 4 саҳар 4 бега медод саҳар бега 4 медод да якм зоиш бардаро ҳамира шахсан мо хумон дидагем дуюм зоиш ина бардаро гусолакиш ина бардаро хушругови базебай як бардар бисёр хоҳиш кард ки илтимос нархша пешакӣ бугӯ гуфт ҳамун сухани ҳамура не намегем бардаро нархи 15 000 сомон бо муомила дора дастафка дора расхо дора 15 000 сомон арзон мешавад. номраи телефони ман 911 21 72 21 адрес Хуросон. Бисёр хоҳиш кард ки ҳамура пешакӣ нархша бугӯ дуюмзой санг бизанед муомила када метимтона бардаро айнавор наброин ҳам ҷӯшиданаш ҳам як бор бубинед ки бисёр бардаро хоҳиш кард ки ҳам ҷӯшиданаш нишон метаҳем. ина бардаро гусола улум кардесем гоҳам бениҳоят гоҳи хубай карпати тоза дуюмзой ина бардаро ягон кас ина бардаро ба қачара диден ин фурӯшӣ неста ин оча дора барои подписчикҳо нишон додестам. ҳа бардаро тамошо кунед ҷӯшиданам шириш тоза шида ҷавҷо не шириш тоза шида шир тоза шида мега қариб ҷои чорум рӯз шава бардаро сар чорум рӯз шава мо барои дар ё тамошо рӯзи шанбе буд ҷумъа буд шанбе буд амира нишон додем шумо да хушам шумо осонҷӯшай бардаро хуш ина баро шира дидесе ина шириш бардаро мегӯянд ки тоза шидай ина бо бибинед шумо бардаро ина бардаро ҳози рашта ҷӯшидесиян ҳози ҷӯшидесиян ами ҳози тоза шидай саҳар бега 8 литр шир ҷӯшидесиян ами гоҳ 4 саҳар 4 бега авқот шабте наозоидага иншолло худо розӣ боша авқот шабти мумкин зиёд шава бардаро ина бистон шаби авқот шабти мумкин шириш зиёд шава карпат партофта ина бардаро карпат партем бениҳоят гоҳи зурай солакиш тай почта ба ғизишта ма амира партадум бардаро 14 000 сомон бисёрид медонен ина бардаро худо бо розиги худо зоидай 15 000 сомон бо муомила дора. номери телефон 911 21 72 21 адрес Хуросон дастафка тамоми тоҷикистон ҳаст дастафка дора бардаро мо ҳисоби дастафка шира 15 000 сомон гуфтесем худо нигаҳбонатон.